шапаракҳо болҳои худро дида наметавонанд. аз ин ро намедонанд ки то чӣ андоза зебову назарабоянд. Гулдухтарони хурдсол низ дунболи бозӣ фаромӯш мекунанд ки онҳо аз шапаракҳо дида зеботаранд. Зеро агар шапаракҳо танҳо чеҳраи гулҳоро зебо гардонанд, пас гулдухтарони хурдсол бошанд тамоми дунёро рангоранг гардонидаанд. салом салом бинандагони гиромӣ, инак рӯзи дуюми шоу барномаи озмунии телевизионии моҳпайкар аз телевизиони Баҳористон манзури шумост. салом, номи ман Симин. Ман 6 сола мебошам. Ман аз боғчаи рақами 72 мебошам. офарин. Симинҷон, шумо дар оянда кӣ шудан мехоҳед? духтур. шумо ҳам духтур? Барои чӣ? Кӣ ба шумо гуфт ки духтур шавед? модарам. барои чӣ? ба худатон писанд нест духтурӣ? худатон кӣ шудан мехоҳед? модаратон хостанд ки шумо духтур шавед. худатон кӣ шудан мехоҳед? духтур. худатон ҳам духтур мешавед? укол мекунед, ҳа? бале. офарин. шумо чӣ истеъдод доред? ман шеър хуб хонда метавонам. офарин. хуб кани марҳамат шаъриятонро хонед. мо кӯдакони боғча донояку балоча харгӯшбозӣ мекунем дур аз канори оча ҳар кадоме гулбарин варзишгари беҳтарин худамонро мегӯем офарин офарин офарин. офарин. хуб, инҷо мо ба шумо якчанд савол медиҳем. шумо филмҳои тасвирӣ тамошо мекунед? бале. шоҳдухтаронро медонед? принсесаҳоро медонед? бале. онҳо чӣ гунаанд? Чӣ гуна рафтор доранд? онҳо хеле боодобанд. боз чӣ гунаанд? зебо. офарин. ана акнун мегуфтед ки духтараки намунавӣ, анамин хел шоҳдухтар бояд кадом хислатҳоро доро бошад? яъне чӣ гуна хислат дошта бошад? хизматҳои хуб. масалан кадомҳо? бояд ба ҳеҷ кас ҷанг накунанд. офарин. мегуфтед ки агар дар вақти хӯрокхӯрӣ дар сари дастархон ҳам хӯрок гузошта шуда бошад, яъне ҳам шӯрбо бошад ва ҳам шоколад, шумо якум кадомашро мехӯред? хӯрокро ё шоколадро? хӯрок. барои чӣ? шоколад бомазатар нест? бале. шумо кадомашро мехӯред якум? шоколад. барои чӣ шоколад? шоколадро дӯст медорам. офарин. хуб, агар ягон савол бошад? агар дар яхдон ягон ширинӣ бошад ва дасти шумо дар он нарасад, шумо чӣ кор мекунед ки онро дастрас кунед? ба модарам мегӯям, ба мехӯрам. яъне ки шумо аз модаратон пурсон мешавед, баъд мегиред, бале? бале. беҳтарин. Симинҷон, дар ҷашнҳо духтаракон чӣ гуна либос бояд пӯшанд? фата, платья, куртаи чакан. атлас. ту дар хона ягон куртаи чакан ё ин ки адрасу атлас дорӣ? бале. онро дар куҷо ба бар мекунӣ бештар? Дар кадом боғча. ҷашнҳо? дар боғча? дар боғча. беҳтарин, беҳтарин. Симин, шумо калимаҳои сеҳрнокро медонед? бале. кадомашро медонед? салом, раҳмат, бубахшед, ташаккур, шабот хуш. аҳсан. ва шумо муваффақият мехонед. ман Мамасоид хува Марҷона. 5 сола мебошам. хуб, Марҷонабону, шумо кадом ҳунарҳоро доред? ман рақс карда метавонам. боз чӣ кор карда метавонӣ? ман шеър хонда метавонам. беҳтарин. ҳоло бошад метавонӣ барои мо як шеър бихонӣ? бале. марҳамат. ман музаки алоям, ҷангараю балоям, бо дандонам мегаза, бо пӯякам мерӯба, бо думакам мерад. марҷона, шумо дар оянда кӣ шудан мехоҳед? калон шавед, кӣ мешавед? дузанда. ба чӣ медӯзед шумо? курта. барои ман ҳам курта медӯзед?
بله офарин шумо гуфтед ки рақс карда метавонам ҳа بله кани метавонед ба мо рақсатонро нишон диҳед بله марҳамат хуб бинандагони азиз биёед рақси иштирокчии барномаамонро тамошо мекунем ва албатта бо барномаи моҳпайкар ман фараҳноз ва аъзои ҳакамон фарида саидова ва манижабону турсунова мемонем. Бинандагони азиз бо мо буданро фаромӯш насозед. аъзои ҳакамон агар ягон савол дошта бошед савол нест ана дидед марҷона шумо чӣ хел беҳтаринед ҳатто аъзои ҳакамон ба шумо савол надоранд ба шумо муваффақият хоҳонем то боздид мошобинони азиз қайд кардан ба маврид аст ки нафарони зиёд барои иштирок дар озмуни телевизионии моҳпайкар номнавис шуданд ва аксарияти онҳо айни замон дар истироҳатгоҳҳо ва ҳатто дар мамлакатҳои дигар қарор доранд вале онҳо нахостанд то имкониятро аз даст диҳанд аз ин рӯ ба мо наворҳои худро равон намуданд ва доварон агар шумо розӣ бошед мо ба шумо наворҳои фиристодаи иштирокчиёнро нишон медиҳем ва шумо бошед баҳогузорӣ мекунед ва инро мо метавонем ҳатто бахш аниқтараш як номинатсияи онлайн ҳам гӯем хато намекунем. Хуб иштирокчии аввалин ки мехоҳад ҳунару маҳорати худро ба мо нишон диҳад ин Худоназарова Нурия мебошад ки ӯ 5 сола аст ва маҳорати хеле зиёд дорад рақс карда метавонад шеър хонда метавонад ва дар хона ба корҳои модараш пайваста ёрӣ мерасонад. Хуб инҷо як шеъри худро ба мо равон намуданд. Хуб биёед тамошобинони азиз доварони гиромӣ якҷоя тамошо мекунем. Красивым быть не значит им владиться, ведь красоте мы можем научиться. Когда красив душой человек, какая нежность, можешь не сломиться. хуб шумо чӣ гуфта метавонед азои ҳакамон? бениҳоят истеъдоди хуб доранд. мехоҳем ки нурияҷон ба даври дуюм омада ба мо аз наздик нишон диҳад маҳорати худро. бениҳоят хуб мешавад. ба ман ҳам маъқул шуд. Дар даври дуюм Нурияҷонро интизор астем.
нуриябону аҳсан ба шумо ва мо шуморо дар даври минбаъда мехоҳем аз наздик бубинем.